дӯстон азиз, вазъиятҳои вақтии охир бисёр кори соҳибкоронро маҳдуд карда истодааст. Аз ҳамин ҳисоб соҳибкорон зиёдтар рӯй оварданд ба ВКонтакте. Барои чӣ? Чунки тариқи ВКонтакте бор фурӯхтан, интернет-магазин кушодан, таргет сар додан бениҳоят осон аст. Якум, дар ВКонтакте сабшество мекушоед ва товарҳои худро монда ҳамон тавр дар борааш маълумот дода, ролик карда мегузоред ва дар як муддати кӯтоҳ метавонед ки клиентҳои зиёд ҷамъ карда даромади хеле хуб кор кунед. Инчунин подписчик. Вақте шумо подписчик гузоштед, товарҳои худро мемонед, ба подписчикон меравад ва ҳамин тавр роликҳои шумо просмотри хуб гирифта, яъне савдои шумо хуб мешавад. Роҳи дуюм бошад, ҳоло шумо танҳо тариқи ВКонтакте таргет сар дода метавонед ки дар як муддати кӯтоҳ клиентҳои хеле зиёд ҷамъ кунед ва даромади худро ҳам чанд баробар зиёд кунед. Тариқи ВКонтакте бисёр роҳҳои интернет-магазин сохтан, яъне товарҳои худро пеш бурдан, пул коркунӣ зиёд аст. Дар имрӯза видео бошад, танҳо ду роҳашро гуфта гузаштем.